ҳикоя дар бораи Нӯҳ пайғамбар. Нӯҳ, барои ман ту беайб. Ту дили мена ёфтӣ, аммо дигар тамоми одамизод расво шудагӣ. ҳамаи одамои фикраш фақат гуноҳ карданд. Чӣ хел, худованд? оилаи манамми? ҳама арраҳи рост баромадагӣ. ҳеҷ кас худо намегӯяд. ман офаридани одамизод пушаймон шудам. ҳамаша бо қатъии ҳайвонҳою чумчуқон нест карда мепартом. худованд, манба раҳм кун, оиламба раҳм кун. ту киштии калон сохтанда дар кор. ман гуфтагӣ бо ин соз. киштии сохта шавӣ, ман тамоми дунёву обхезӣ мефисонам. ҳамаи одамою тамоми рӯи заминангӣ, ҳайвону чумчуқҳо қатъи несту нобуд мекунам. худованд, ҳамаи гапи гуфтагита иҷро мекунам. сом, ҳом, ёфат, писаром, кани инҷа битон. ин шаб худованд манба гуфт ки якта киштии калон созим будааст. худо обхезӣ ки ҳамаи несту нобуд мекунад. дадо, киштии чика калон шуда наш дар кор ки? дарозиш 130 метр, бараш 22, баландиш 13 метр. Оҳо, ин қадарам калон? Чанд касба ки? оилаи худамова сони ҳар намуди ҳайвон яктаи моддаи наракам гифта намонда кор. ин ҳами ҳайвонҳоя мо чӣ хел меқапем? дадо, ин ҳайвонҳои мо чӣ хел ҷо мекунем? бо вай шерҳо моя намехӯрадме? ман надонам. ябо аввал киштӣ созем чи? ӯсуниша худо худаш ҳисобаша меёвад. лекин донитон ки ин киштӣ моя наҷот метиҳад. ҳамба бачаҳом, ин кор дигар кори муҳим нест. мо киштие сохта намуда кор. худованд, ин ҳама расвогии дида тоқатам тоқ шуд. одамонда тарси худои виҷдон намондагӣ. ана оилаи худам баян фақат ҷангу ҷанҷол. худо, манба раҳм кун. қуввате ки ҳамин киштия аз рӯи гуфтагиҳо тезтар тайёр кунем. киштии хоначаҳо тақсим кун. дарунашанда сиета ошона бошад. дадо, киштива кайба медароем? аввал ҳами ҳайвонҳои дарорем, сони худамо медароем. 120 сол киштӣ сохтем. акун бо 100 соли дида авпушти ҳайвонҳо медавем не? худованд гуфт ки ҳайвонҳо худашон нару модда пеши мо мебиён. мо фақат аз ҳайвонҳои ҳалол ҳафтаи нару модда гифта намуда кор. ина бинитон, ҳайвонҳо омадост. тезтар дари киштии калон кишоем ки ҳамаш дарод. тезтар дароитон, тез, борон бордина сар кард. келино, дилотон ганда нашавад. акнун чӣ илоҷ? акои укоҳотон оилатон мовақӯф шудан нахост. дар бораи худо шунидан нахост. худованд шумҳова сабру тоқат диҳад. ҳеҷ ким ба осон не. ҳамаи ҳамсоямо хешу таборамо мемурад. мо ягон тайвайҳои дигар намебинем. худованд мова сабру қувват диҳад. вайҳо мемурад. мо вайҳои ҳеҷ вақт дигар намебинем. борон муҳими чӣ? худашам расо 40 шабу 40 рӯз бориде. рӯи замин ба ҳеҷ чиз намондагист. аммо байн якчанд моҳи дига гузашт. кафтари фисондагим гашта омад. ҳама ҷо ҳолиам таги обанда. бачаҳо, хабари нағз. об анча поин фуромдааст. замин хушк шудааст. ана кафтар якта шохчиқити гашта омад. хайрият, як сол боз киштиба шиштиман?
ҳаматон а киштӣ бироитон, ҳайвонҳову чумчуқҳои сартитон, ҳаматон рафта замина насли худатон кади пур кунитон. бачаҳом, худоро шукр ки мо зиндаи саломат биромдем. битон аввал худоро қурбонӣ кунем. оҳ, чӣ форам аз қурбонии одаме ки ҳами гапҳои мана иҷро мекунад. дили одамизод ҳама вақт баъди викашов. лекин ман ваъда медиҳам ки дигар замина аз барои одам лаънат намекунам ва ҷони зиндае пурра несту нобуд намекунам. ҳамин вақт сар карда то замин ҳай вақти кишту дарав мешавад, вақти хунукию гармӣ, фасли тобистону фасли зимистон ба шабу рӯз бас намешад. нигоҳ кунедон, осмонба камонбойнак як чизи рангу ранг пайдо шуд. ман шуморо ваъда медиҳам ки дигар ҷони зиндае обхезӣ ки нест намекунам. ин рангин камон нишонаи ҳамин аҳду ваъдаи ман.